салом дӯстон, бо шумо ҳастам Маҳмад Амин Назруллоев. дарси диими ботаникаро оғоз мекунем. пеш аз оғоз кардани дарс ба видео лайк муне, ба делиться куне, комментарий нависе ва также фикрҳои худро нависе. оғоз мекунем. дарси сеюмро аз шиносоӣ бо асбобҳои калон нишондиҳанда оғоз мекунем. ба асбобҳои калон нишондиҳанда дохил мешавад пурбин, яъне ба забони русӣ лупа мешавад, ва микроскоп. ман боварӣ дорам, ки ин расмҳоро дидаастед ва биологияро бо надонистани ин асбобҳои калон нишондиҳанда тасаввур кардан мумкин нест. пурбин ин асбоби оддитарини калон нишондиҳанда аст. асбоби оддитарин. ҷисми асосии он шишаи пурбин мебошад. Ин ҳамин чиз мебошад. шишаи пурбин. ва пурбин ашёро аз 2 то 25 маротиба калон нишон медиҳад. пурбин ашёро аз чанд? Аз 2 то 25 маротиба калон нишон медиҳад. микроскоп бошад. нисбати пурбин боли саврементар, боли асбобест, ки ба талабиёти замон ҷавобгӯтар мебошад. аввалин микроскопро дар асри 17 Антон ван Левенгук ихтироъ кардааст. ака мо намегем, ки то Антон ван Левенгук ягон кас дар бораи микроскоп ягон представление надошта. Не, аввалин маротиба совершенни микроскопе, ки гуфти гапо принципи кориш то ҳозир омадагия, ки ихтироъ кардагия Антон ван Левенгук, ки ашёро тақрибан 270 маротиба калон нишон медиҳад. баробар кунед, пурбин мисол аз 2 то 25, а микроскоп боша аз чанд? Аз 21 то 270 маротиба ҷисмро калон нишон медиҳад. ва дар соли 1665 олими англис Роберт Гук дар зери микроскоп чиро дид? Ҳуҷайраро дид. аввалин маротиба чиро дид? Ҳуҷайраро дид. ва дар таи микроскоп вай чиро мебинад? ҳуҷайраро ба мисли як ҳелчаи ордбезак мегем, ку цито, ранги цито мебинад ва ҳамира цито мемонад, яъне ки катакчаҳои ниҳоят хурд ба орухона монанд. орухона гуфта чира меган? ҳелчаи занбура меган. ва ҳамиро цито меноманд. ва аз ҳамин сабаб то ҳозир боша илме, ки мисол ҳуҷайраро меомӯзад, цитология ном дорад. чӣ ном дорад? Цитология. яъне ки катакчаҳои майда, ки ба орухона монанд буданд. ва ҳамиро ҳуҷайра ном медиҳад. ва аввалин маротиба ҳуҷайраро значит ки дар микроскоп дид? Роберт Гук. ва дар ин ҷо расми микроскоп омада шудааст. қисмоша гап мезанам. ина қисмаш ном дорад окуляр. аз калимаи окулус. аввал агар медини су дохил шаве, мехоне окулус чи? окулус чашм меган. чашм. яъне ки қисме, ки дар чашм мебинем. инҷо дар чашми мо мешавад. чашми мо мечаспад. барои хеле чӣ меган? окуляр меган. окуляр. инаш боша объектива. ин объективи 1, инаш объективи 2. ҳар микроскопҳои современӣ 3-4 объектив дорад. объективҳоро мо метавонем чикор кунем? тобутем ва қобилияти калоннишонтии микроскоп зиёд мешавад. ранге ки агар дар камера мисол агар бигирем, чандта объектив дорад. якташ мисол қарибира сурат мегирад, якташ мисол айдурӣ сурат мегирад. принципи кориш ҳамин монанда, ягон фарқият надорад. ира меган объектив. объект гуфта чира меган? объект ҷисма меган. чира меган? ягон предмета меган. объекти озмоиш метавонад да пӯсти пиёз боша, метавонад да
ҳуҷайраи барг бошад ва дигар чизҳое ки дар мизи ашёгузор чӣ монда мешавад. яъне ки объект дар мизчаи ашёгузор монда мешавад ва бо ин инҷа часпакча дорад, дар инҷа омадагӣ нест хушрӯ, ба вай фиксатсия мешавад ва объективҳои дар кораи монда дар окулус, дар окуляр мебинем. мо чиро мебинем? таркиби препаратро. ва дигар қисмаш оина. оина микроскопҳои стари доштанд, микроскопҳое ки бисёртар кӯҳна ҳастанд. чӣ кор мекарданд? Мисол источники рӯшноиро мегирифтанд, ягон лави трезада мешиданд, мисол офтоб дар оина мезад, оина нури рӯшноиро отражад мекардак через мизи ашёргузор ва ба объектив медромад. Объектив бошад, предмета дар окуляр медод ва одам иро медидак. И принципи стари микроскопҳо. ҳозир дар современни микроскопҳо ба ҷои нами оина просто светай, источники светай, манбаи рӯшноие ки рӯшноӣ метиҳа ва рӯшноӣ чӣ кор мекунад? Через препарат гузашта ба объектив мезанад ва через окуляр нишонда мешавад. дигар қисмҳои микроскоп инаи мехи тобак, ин ба забони русӣ бо винт мегӯянд. Винт. ба ин винтҳо мо чӣ резкост меганаш, як чӣ вазифа ҳастай, инам дар камера ҳастай. Резкоста кам бол зиёд мекунем, мисол контраста, мисол пояну боло мекунем, мисол штобе ки ҳамон предмета хушрӯ бинем. Ина мегӯянд чӣ? Мехи тобак. Мехи тобак то метиҳем, мисол положение, мисол объективо алиш мешава. Ина то метиҳем мизчаи ашёгузор поён боло мешава. ҳамаи ин чизҳо барои чӣ дар корай? Барое ки ҳамин объекта хушрӯ чикор кунӣ? Изучат бикунӣ, хушрӯ бибинӣ чие дар таркиби ҳамон чиз. Ин будак микроскоп. Агар хеле тақсимот кунем, қисмҳои микроскоп ба се қисм ҷудо мешавад. қисмҳои механикӣ, қисмҳои оптикӣ ва қисмҳои чӣ? Рӯшноӣ. ба қисмҳои механикӣ дохил мешавад поя, мизчаи ашёгузор ва мехи тобак. ба қисмҳои оптикӣ дохил мешавад окуляр, объективҳо. барои чӣ объектив? Он фаҳмонаш кунам, барое ки чанд объектив дорад. ва қисми рӯшноӣ и ойначаи чӣ? Рӯшнодиҳанда ё ин ки просто рӯшноӣ. Вот ҳамаи ҳамин қисмҳоро мо тақсим кардем ба се қисм. хуб, ира дар ёд гиред, барое ки савол метавона омада. сохти ҳуҷайраи растанӣ. Барои сохти ҳуҷайраи растанӣ бинем, так як мисол и конспекти ман тайёр кардаги ҳастам, фақат ай китобҳои дарсӣ гирифта шудааст. ва ин ботоника ки мо изучат кардастем, мо хондаистем, ин барои синфи панҷие. ва представить мехоҳам синфи панҷе и сразу шумо ягон ҳамин таркиби ҳуҷайраро ба ягон тарзи мушкил мефаҳмонанд. барои китоб барои синфи панҷое чӣ хеле ки дар онҷа фаҳмондагӣ, ман ҳам гирифтагӣ презентатсия соз кардагӣ. сохти ҳуҷайраи растанӣ чӣ мегӯяд дар китоб? Дар китоб мегӯяд барое ки ҳуҷайраро бинем, аввал мегирем препарат тайёр мекунем. Препарата ай чӣ? Ай барги, ай як қисми пиёз. Мисол мегирем препарата тайёр мекунем, пиёза мемонем, ба айболош ба шиша мегзарем, мешавад тайёр кардани препарат. яъне ки мо препаратро тайёр кардем ва ҳамин препаратро дар таи микроскоп мемонем. дар таи микроскоп инҷа мемонем ва чиро мебинем? Мо чиро мебинем? Мебинем мо хали катакчаҳоро мебинем. мисол мегирем, инам хали қисмҳоро мебинем ки ҳамин ҳамаш чие? ҳуҷайра. ва агар боли подробнитар агар изучат бикунем, боли подробнитар дар инҷа омадаги аст. ин ҳуҷайра ҳай. ҳуҷайра як кадом қисм иборат аст? ҳуҷайра иборат аст аз ҷилд, ё ин ки пӯсташ мегӯянд, ядро яъне ки ҳаста ва ситоплазма. Вот дар схема омадагӣ. ҳуҷайраи растанӣ аз чӣ иборат аст? Аз ҷилд, ситоплазма ва ядро. ҷилд, ситоплазма ва ядро. Таркиби ҷилд
ҷилд агар бигирем, яъне ки мембрана, ин мембрана, ин омадаги мембрана. Иҷашам мембрана, яъне ки ҷилде. Ҷилд дар таркибаш массомаҳо, яъне ки чӣ доранд? Массома доранд, яъне ки сурохӣ. Ба забони русӣ пора мешавад. Пораҳо дорад, ки тавассути онҳо, тавассути ҳамин массомаҳо моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ даруни ҳуҷайра дохил мешавад ва ҳамин тавр аз даруни ҳуҷайра чӣ ба беруни ҳуҷайра бароварда мешавад. Яъне ки пораҳо, яъне ки массомаҳо барои чӣ кунанд? Барои мубодилаи моддаҳо. Яъне ки через ҳамин сурохиҳо моддаҳо даруни ҳуҷайра медурӯянд ва чизе ки дар даруни ҳуҷайра берун мебаранд. Ранги дарвоза бо ранги дарворияй. Ранги дарворияй. Вот. Ира мо гуфтем. Дальше мерем. Ситоплазма. Дар ситоплазма вакуолаҳо ҷойгир аст ва пластидҳо. Вакуолаҳоро нишон метиҳем шумо да? Инаҳа вакуолаҳо. Вакуолаҳо дар таркибашон шираи ҳуҷайра доранд. Ба забони русӣ клеточный сок мегӯянд ира, ки дар таркиби ҳаваи чӣ аст? Қанд, моддаи органикӣ ва ғайриорганикӣ аст. Дар таркиби ҳамин вакуола чӣ астай? Қанд, яъне ки глюкоза, моддаи органикӣ ва ғайриорганикӣ мебошад. Вакуола дар ҳуҷайраи растанӣ дида мешавад, дар ҳуҷайраи ҳайвон нест вакуола. Вот. Дальше меравем. Ва дар даруни ситоплазма чӣ астастай? Чӣ аст? Пластидҳо, яъне ки органоидҳо ҳастанд. Органоидҳо, яъне ки қисмҳои ҳуҷайра ки ба ҳуҷайра ранг медиҳанд. Пластидҳо се намуд мешаванд. И хлоропласт ранги сабз дорад, хромопласт ранги сурх доранд, як оранжевӣ, ва лейкопласт ранги чӣ доранд? Сафед доранд. Ибад ситоплазма. Ва сеюм қисми ҳуҷайра и ядро ҳаст, ки дар инҷа коди генетикӣ, яъне ки хромосомаҳо ҷойгир ҳастанд. Ва дар таркиби ядро бо ҳаста ядроча. Ина нигоҳ кунед, агар расман нигоҳ кунед, агар ина ядроҳай, дар ин чӣ? Ядроча. Ва дар таркиби ядро ва ядроча ҷойгир аста чӣ? Хромосомаҳо, яъне ки коди генетикӣ. Яъне ки коди генетикӣ не, хромосомаҳо и як қисми ҳуҷайраест, ки дар ин генетическая информация, ахбори генетикӣ додагӣ аст. Хуб, даётон гирифте, яъне ки қисмҳои асосии ҳуҷайра чӣ аст? Мембрана, ситоплазма ва ядро. Ва ҳар қисмҳоро чӣ кунем? Аз ёд бикунем. Ва ҳаминҷа гуфта бигзарем, илме ки мисол ҳуҷайраи растанӣ меомӯзад чӣ номида мешавад? Цитология. Илм дар бораи ҳуҷайра. Дар инҷа як чиз ман гуфтагӣ нестам. Фарқияти ҳуҷайраи растанӣ аз ҳуҷайраи ҳайвонот, ки ира дар мавзӯъҳои оянда гуфта мегзарем. Ё фарқият дорад. Яъне ки чира ман гуфтагӣ нестам? Фарқияти ҳуҷайраи растанӣ аз ҳуҷайраи ҳайвонот. Бемалол ира ма дар мавзӯъҳои оянда дар қисми зоология мефаҳмонам подробно чӣ фарқият дорад. Дальше меравем. Ҳуҷайраҳо аз рӯи ҳуҷайраҳо ҳамашон яхира нестанд. Ҳуҷайраҳо метавонанд ки аз ҷиҳати сохту шакл, аз ҷиҳати андоза, аз ҷиҳати шаклашон аз ҳамдигар фарқ кунанд. Аз ҷиҳати сохту шакл мешаванд паренхиматозӣ. Аз ҷиҳати андоза мешаванд ҳуҷайраҳое ки ба микроскоп дида мешавад, яъне ки майда ҳастанд ҳаҷмашон. Ҳуҷайраҳое ки ба чашми оддӣ дида мешаванд, яъне ки ҳаҷмашон калон аст. Ва ҳуҷайраҳое ҳастанд ки бо пурбини оддӣ дида мешаванд. И аз ҷиҳати андозаашон. Ҳуҷайраҳо аз рӯи шаклашон мешаванд тухмшакл, гирдшакл, ситорашакл ва риштамонанд. И чӣ маъно дорад? Яъне ки ҳуҷайраҳо ҳархела мешаванд, яхе нестанд ҳамаи ҳуҷайраҳо. мисол ин расм омадаги шаклҳои гуногуни ҳуҷайраҳои растаниҳо. ина бинед ки мақсад ҳуҷайраҳо чӣ мешаванд? Гуногун мешаванд. Так, цитоплазма.
цитоплазма ҳаракат мекунад. цитоплазма гуфтем жидкий части қисми моягии ҳуҷайраи растанӣ аст. қисми чӣ? Моягии ҳуҷайраи растанӣ. ва цитоплазма ҳаракат мекунад. Вот ҳаракати цитоплазмаро чӣ мефаҳмем? аз рӯи чӣ? ҳаракати пластидҳои сабз. яъне ки дар микроскоп нигоҳ мекунем, пластидҳо аввал дар мисол ҳуҷайра боша, пластидҳо аввал дар иҷа, баъд иҷа ҳаракат мекунад, баъд дигар ҷо ҳаракат мекунад. яъне ки ҳамин цитоплазма дар ҷош наместа, ҳаракат мекунад, ҳар тараф ҳаракат мекунад. ва дигар савол меояд ки барои чӣ ҳаракат мекунад ва ҳаракати ҳамин цитоплазма ба ҳуҷайра чиро метиҳад? мехонем дар чӣ? ҳаракати цитоплазма барои дар ҳуҷайра ҷойи иваз кардани моддаҳои ғизоӣ ва ҳаво кӯмак мерасонад. яъне ки ҳаракати цитоплазма моддаи органикро аз як ҷойи ҳуҷайра мегирад, ба дигар ҷо мебарад. яъне ки барои транспорти моддаи ғизоӣ роли калон дорад. одатан цитоплазмаи ҳар як ҳуҷайраи зинда аз цитоплазмаи дигар ҳуҷайраҳои ҳамшафат ҷудо нест. яъне ки цитоплазмаҳои як ҳуҷайра аз дигар цитоплазма ҷудо нестанд ва ё соединия доранд, бахшон чӣ шудагианд, пайваст шудагианд. яъне ки цитоплазмаи як ҳуҷайра ба цитоплазмаи дигар ҳуҷайра чӣ шудагианд? бо сурохчаҳои хурди лифофаи ҳуҷайра гузашта ҳуҷайраи ҳамшафатро бо ҳам мепайванданд. яъне ки в общем бигирем, цитоплазмаи як ҳуҷайра ба цитоплазмаи дигар ҳуҷайра чӣ пайвастанд. вот байни ҳуҷайраҳо, як ҳуҷайра боша ва дигар ҳуҷайра боша, байни ҳамин ду ҳуҷайра моддаи байниҳуҷайравӣ ҳастад. моддаи чӣ ҳастад? Байниҳуҷайравӣ. яъне ҳуҷайра боша агар иҷода моддаи байниҳуҷайравӣ. ҳуҷайраҳо ба ҳамдигар ҷавсанд ва ба моддаҳои байниҳуҷайравии махсус ки дар байни лифофаи ҳуҷайраҳои ҳамшафат мавҷуданд пайваст шуданд. агар ин моддаҳои байниҳуҷайравӣ вайрон шаванд, ҳуҷайраҳо аз ҳам ҷудо мешаванд. чунин ҳодиса дар себ, тарбуз, помидори пухта рӯй медиҳад. картошкаи ҷӯшонида аз он сабаб пошхӯранда аст ки моддаҳои байниҳуҷайравии он ҳангоми ҷӯшонидан вайрон ва ҳуҷайраҳояш аз ҳам ҷудо мешавад. мақсади ҳамин гап чия ки? мақсадаш ҳамин ки байни ду ҳуҷайра моддаи байниҳуҷайравӣ аст ва агар моддаи байниҳуҷайравӣ вайрон шавад, ҳуҷайра чӣ? аз ҳам ҷудо мешавад. дигараш ҳуҷайраҳо моддаҳоеро ки барои ғизогирӣ ва нафаскашиашон заруранд, тавассути ҳуҷайраҳои ҳамшафаташон ва ҷавҳои холигиҳои байниҳуҷайравӣ мегиранд. баростанӣ бошад ин моддаҳо аз ҳаво ва хок дохил мешаванд. қариб тамоми моддаҳои ҳаётан зарури ҳуҷайра дар намуди маҳлул аз лифофааш мегузарад. ин чӣ маъно дорад гап? ин маъноро дорад ки мисол гирем, агар мо гуфтем ки ина ҳуҷайра ҳамин худашда чӣ дорад? масомаҳо дорад. тавассути масомаҳо ба цитоплазма моддаи ғизоӣ ворид мешавад ва аз цитоплазма чӣ моддаи дигар ғизоӣ ба берун бароварда мешавад. ин маънош ҳамистагӣ. барои донистани хосияти лифофаи ҳуҷайра чунин таҷриба мегузаронем. ба халтачаи полиэтиленӣ маҳлули сери қанд маҳлул мерезанд, маҳлул ё намак мерезем. онҳо ба найчаи шишагини пӯки сурохдор баста халтача бо стакани оби соф мегузаронем. баъд аз гузаштани чанд фурсат ҳаҷми халтачаи маҳлул зиёд шуда сатҳаш дар найчаи шишагӣ аз ҳудуди аввалаш то андозаи муайян ба боло мебарояд. ин таҷриба ишорат медиҳад ки ба туфайли девори халтачаи полиэтиленӣ оби стакан ба он дохил мешавад ва сатҳи маҳлули обӣ дар найча баланд мешавад. ин процесса осмос меган. мисол мегирем, агар ягон маҳлул бимонем, инҷода бимонем, агар консентратсияшон ҳархела ҳаст. агар ҳамҷо ягон ҷо сурох бикунем,
ба ин шуда ягон просто ягон халтаи полиэтилен, ягон мембрана бимонем, яъне ки оз ман чӣ добавит кунам мефаҳмонтон страница добавит кунам, яъне ки ира процесси осмос меган. оз мефаҳмонам процесси осмос. агар мо бигирем як зарфа агар бигирем, дар инҷа об резем, инҷа дуюм зарфа бигирем, дар инҷарам об резем. агар ҷода салофани полиэтилен инҷара суроғ бикунем, камкамаки суроғ бикунем. агар аз сабабе ки консентратсияи маҳлулҳо ҳархел аст, метавонад ки чикор кунад, моддаи оби ҳамин ҳуҷайра ба дигар зарф бигзара. ира меган осмос. вале албатта дар оянда мефаҳмонам осмос меган. ира осмос меган ва ба ҳамин механизми осмос даруни ҳуҷайра моддаҳо медрояд ва аз ҳуҷайра ба берун чӣ медрояд? моддаҳои ғизоӣ мебарояд. ин мавзӯъро оянда мефаҳмонам. ин бисёртар беҳад муҳима, даже дар медитсинам истифода мебарад. мисол мегирем, ҳамаи дорое ки внутривена истифода бурда мешавад, ҳамаи авая ба маҳлули 0.9% чи натри хлор чикор мекунанд? разводид мекунанд, баъд дар вена роҳӣ мекунанд. барои чӣ именно маҳлули 0.9%? барои чӣ маҳлули 1% не? барои чӣ маҳлули 2% неста? ҳамира ҳамаша оянда мефаҳмонам. фаҳмо? яъне ки ҳамин қардаётро мегире ки ситоплазма ҳаракат мекунад. ҳаракат кардани ҳаваи ба чӣ оварда мерасонад? ба ҷойиваз кардани моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ. дуюмаш, ситоплазма як ҳуҷайра ба ситоплазма дигар ҳуҷайра пайвастай ва баъд ситоплазма, яъне ки ба даруни ҳуҷайра тавассути масомаҳо бо процесси осмос моддаҳо дохил мешавад ва моддаҳо чикор мекунад? берун мебарояд. тақсимшавии ҳуҷайра. тақсимшавии ҳуҷайра оғоз мешавад аз тақсимшавии чӣ? ядро. баъд ситоплазма тақсим мешавад. расм оз мебинем. аввал бифаҳмонам ки тақсимшавӣ чист ва сабзиш чист. тақсимшавӣ маъноиро дорад ки як ҳуҷайра тақсим мешавад ба ду ҳуҷайра. яъне ки миқдори ҳуҷайра зиёд мешавад. чӣ зиёд мешавад? миқдори ҳуҷайра зиёд мешавад. ина меган тақсимшавӣ. ҳаст сабзиш. сабзиш маъноиро дорад ки ҳуҷайра майда ҳаст, баъд чӣ мешавад? бо калонтар мешавад. бо чӣ мешавад? бо калонтар мешавад. яъне ки дар сабзиш андозаи ҳуҷайра калон мешавад. чӣ калон мешавад? андозаи ҳуҷайра калон мешавад. ҳамин ду раванда аётон надоред, тақсимшавӣ ва сабзиш. инро дар расм мефаҳмонам. ва тақсимшавиро мо гап мезанем, яъне ки аз як ҳуҷайра ду ҳуҷайра ҳосил мешавад. тақсимшавӣ оғоз мешавад аз чӣ? аз тақсимшавии ядро, баъд ба тақсимшавии цитоплазма оварда мерасонад. так дар тақсимшавии ядро чӣ ҳодисаҳо ба вуҷуд меояд? якум ҳодисааш ин калоншавии ядрои ҳуҷайра, яъне ки ядрои ҳуҷайра чӣ кор мекунад? калон мешавад. яъне агар ҳуҷайра боша, ин ядро аст. ядрои ҳуҷайра чӣ кор мекунад? калон мешавад. ина калоншавии ядрои ҳуҷайра. калон мешавад. дальши дучандшавии хромосомаҳо ба вуҷуд меояд. хромосома аз калимаи хромо ранг мешавад, сома тана мешавад. хромосомаҳо чӣ кор мекунанд? дучанд мешаванд. инаҳа хромосома чӣ мешаванд? дучанд мешаванд. дучандшавии хромосомаҳо. ин дуюм раванд аст. дальши чӣ гап мешавад? дальши хромосомаҳо дар қутбҳои ҳуҷайра ҷойгир мешаванд. инаҳа нигоҳ. хромосомаҳо ки дучанд шиданд, дар қутбҳо ҷойгир мешаванд. инаҳа дучандшавии хромосома, ина хромосомаҳо дар қутбҳо чӣ кор мекунанд? ҷойгир мешаванд. ина ҷойгиршавӣ дар қутбҳо. ин ҳамаш процесси ҷойгиршавии
хромосомаҳо дар қутбҳо. Дальше гуфтем ки дар қутбҳо ҷойгир мешаванд. дар қутбҳо ду ядрои нав ҳосил мешавад. Инҳо дар қутбҳо чӣ кор мекунанд? Ду ядрои нав ҳосил мешавад ва байни ҳамаи ядрои ҳуҷайра хати тақсим ҳосил мешавад. Хати тақсим ҳосил мешавад ва ҳуҷайра ба ду қисм чӣ кор мекунад? Ҷудо мешавад. Дар ҳамаи хати тақсимшавии цитоплазма ҳосилшавии лафача, яъне ки пластина ҳосил мешавад, ҳуҷайраро ба ду чӣ қисм ҷудо мешавад? Ҳуҷайраро ба ду қисм ҷудо мекунад. Ин тақсимшавии цитоплазма, яъне ки цитоплазма дар инҷа хати тақсима чӣ кор мекунад? Пластидҳо хати тақсима ташкил медиҳанд. Хати тақсим. хати тақсимро ташкил медиҳанд ва дар натиҷа ҳуҷайра тақсим мешавад. Аз як ҳуҷайра чанд ҳуҷайра ҳосил шид? Якта, дута ҳуҷайра ҳосил шид. Ина мегӯянд чи? Тақсимот. Ва ахбори генетикӣ, яъне ки ҳамаи ҳуҷайраҳо аз ҳуҷайраи, ина мегӯянд ҳуҷайраҳои духтарӣ мегӯянд. Ина чӣ мегӯянд? ҳуҷайраҳои духтарӣ. ҳуҷайраҳои духтарӣ аз рӯи шакл, андоза, ҳаҷм, ахбори генетикӣ ба ҳуҷайраи модарӣ монанд аст. ина мегӯянд чи? ҳуҷайраи модарӣ. яъне ки ба ҳамдигар ҳуҷайраи модарӣ ба ду ҳуҷайраи духтарӣ чи аз рӯи ахбори генетикӣ, аз рӯи шакл, аз рӯи андоза, ҳама чиш монанд аст. хуб, ин буд дар бораи чи? Тақсимшавии ҳуҷайра. Бо мегӯям ки ин конспектҳо гирифта шудааст аз китоби синфи панҷӣ. ҳар як ҳамаи этап бахша ном дорад. Мисол мегӯем профаза, метафаза, анафаза, телофаза ва инҳоро дар синфи биология синфи панҷӣ не, дар биология синфи 11 меомӯзем. Дальше мерем. Ина боша сабзиши ҳуҷайра аст. яъне ки андозаи ҳуҷайра чӣ шидистай? Калон шидистай. Дар ин схема фаҳмонда ки сабзиш чӣ маъно дорад? Сабзиш ин калоншавии андозаи ҳуҷайра мебошад. яъне ки миқдор зиёд намешавад, андоза зиёд мешавад. дар ёд гиред. инҷа як барои аз ёд кардан вай кардагим ин дар ёд мегирем. Тақсимшавии ҳуҷайра аз тақсимшавии ядро оғоз меёбад. ин ба филм савол омадагӣ дар биологияи маркази миллитестӣ. ва миқдори хромосомаҳои ҳар кадом ядро ба ду ҳуҷайраи ҷавон, нав ва ядрои ҳуҷайраи аввала то тақсимшавӣ баробаранд. ҳамин гапе ки ман гуфтам ку миқдори хромосомаҳо, ахбори генетикӣ ҳам дар ҳуҷайраи модарӣ ва ҳам дар ҳуҷайраи духтариҳо чӣ ҳастанд? баробар ҳастанд. ҳамаи даётон бигиред. ин чӣ аҳамият дорад? Ба дар оянда мефаҳмем. вақте генетикаро мегузарем мефаҳмем. ҳуҷайраҳои ҷавони аз нав ба вуҷуд омада месабзанд, дарозрӯя мешаванд, ба андозаи ҳуҷайраҳои болиғ расида худашон ҳам ба тақсимшавӣ шурӯъ мекунанд. яъне ки ҳамин ҳуҷайраҳое ки пайдо шиданд, ҳамин ҳуҷайраҳои духтарие ки пайдо шиданд, инҳорам калон мешаванд, ина андозаашон зиёд мешавад ва инҳорам дар оянда чӣ мекунанд? ду тақсим мешаванд. бо ду ҳуҷайраи нав ҳосил мешаванд. ва баъдам бо дальше рафтан мегирад. бо ёш калон мешаванд, бо тақсим мешаванд. яъне ки раванди биологие ки ҳамаи чиза мефаҳмем. ҳамаи узвҳои рустанӣ, реша, поя, барг ва ғайра, гул ва ғайраҳо ба туфайли тақсимшавӣ ва калоншавии ҳуҷайраҳо месабзанд ва қад мекашанд. яъне ки любой қисми ҳамаи растанӣ барои чӣ дароз мешаванд? Мисол дарахт калон мешаванд, барои ки тақсим мешаванд. барои чӣ калон мешаванд? Барои ки тақсим мешаванд, афзоиш меёбанд. ин хеле гапе аст ки бояд ҳамамо бидонем. дальше мерем. бофтаҳои растанӣ. бофта худаш чия? ҳамаро бояд шумо бидонем. мо гузаштем ҳуҷайра, мо гузаштем чи? ҳуҷайра. инҷа мекашам. ина ҳуҷайра.
ҳуҷайра, як ҳуҷайра, ду ҳуҷайра, се ҳуҷайра, хеле бисёр ҳуҷайра мешавад. ва ҳамин ҳуҷайраҳо, гурӯҳи ҳуҷайраҳо як ҷоя мешаванд. ҳамеро мегӯянд чӣ? Бофта. Эро мегӯянд чӣ? Бофта. яъне бофта чист? Бофта ин гурӯҳи ҳуҷайраҳост. яъне ки як ҳуҷайра не, ин гурӯҳи ҳуҷайраҳост. мисол 1 2 3 4 5 6 7 10 15 миллион ҳуҷайра, яъне ки як ҷоя мешаванд ва вазифаи якхеларо иҷро мекунанд. яъне ки ҳамин гурӯҳи ҳамаи ҳуҷайраҳо як вазифаро иҷро мекунанд. чиро иҷро мекунанд? Як вазифаро иҷро мекунанд. инро мегӯянд бофта. яъне ки бофта ин гурӯҳи ҳуҷайраҳост. гурӯҳи ҳуҷайраҳое ки аз ҷиҳати сохт, аз ҷиҳати вазифа якхела мебошанд, инро мегӯянд бофта. инро мегӯянд чӣ? Бофта. яъне ки қоидаш, яъне ки бофта чист? ин гурӯҳи ҳуҷайраҳое ки дар организм функсияи муайянро иҷро мекунанд, бофта номида мешавад. бофта ба забони илме ки бофтаро меомӯзад, инро мегӯянд илми гистология. илми чӣ? Гистология. илме ки бофтаро меомӯзад. яъне ки бофтаро фаҳмидед. яъне ки як ҳуҷайра нест, ин гурӯҳи ҳуҷайраҳост. аз ҷиҳати сохт якхелаанд, аз ҷиҳати вазифа якхелаанд. як вазифаро иҷро мекунанд, инро мегӯянд бофта. бофтаҳои растанӣ чанд намуд мешавад? бофтаҳои растанӣ мешавад бофтаи ҳосилкунанда, бофтаи асосӣ, бофтаи пӯшиш, бофтаи гузаронанда ва бофтаи механикӣ. ҳар яки қисма бояд шумо аз ёд бидонед, барое ки дар оянда ин чизҳоро бояд бо мегзарем, ки айҳози донистан хуб аст. бофтаи ҳосилкунанда дар охири реша, дар марзи реша ва дар чӯб ҷойгиранд. аҳамият дар ҷойгиранд дар охири реша. ҳоло мо решаро мегзарем, дар уҷара мегӯем ки кадом қисми реша аз кадом бофта иборат аст. просто ёдатон бигиред. номаш худша уже мега бофтаи ҳосилкунанда, яъне ки ҳосил мекунад. чиро ҳосил мекунад? қисмҳои нави чиро? Растанира. бофтаи ҳосилкунанда аз ҳуҷайраҳои тақсимшаванда таркиб ёфтаанд ва сабзиши реша, поя, барг ва инчунин ғафсшавии реша ва пояи растаниҳои дарахтиро таъмин мекунанд. уже дидем, номаш худш мега ки бофтаи ҳосилкунанда сабзиши реша, поя, барг ва дигар қисмҳои растаниро чикор мекунад? Таъмин мекунад. ин бофтаи ҳосилкунанда аст. бофтаи асосӣ дар ҳамаи ҷузъҳои рустанӣ дида мешавад. онҳо аз ҳуҷайраҳои калон ва аз ҷиҳати сохтор гуногун таркиб ёфтаанд. ин бофтаҳо раванди фотосинтезро дар барг ва захирашавии моддаҳои ғизоиро дар реша, поя, тухм, лонда таъмин мекунанд. яъне бофтаи асосӣ чиро таъмин мекунад? Фотосинтезро таъмин мекунад ва захирашавии моддаҳои ғизоиро. яъне ки ду вазифа дорад бофтаи асосӣ: и фотосинтез ва захирашавии моддаҳои ғизоӣ. дар ёдтон бигиред, фотосинтез чия? ҳоло мегзарем фотосинтез чия? аз калимаи чӣ гирифта шудааст? Фото рӯшноӣ ва синтез ҳосилшавӣ. яъне ки тавассути рӯшноӣ моддаи органикӣ ҳосил мешавад. аз моддаи ғайриорганикӣ, аз CO2 H2O тавассути H-ню ҳосил мешавад глюкоза H12O6 ва плюси чӣ? Оксиген ҳосил мешавад. яъне ки аз моддаи ғайриорганикӣ таҳти таъсири рӯшноӣ моддаи органикӣ ҳосил мешавад ва кислород хориҷ мешавад. инро мегӯянд фотосинтез. Фотосинтезро подробно мегзарем. бофтаҳои пӯшиш. уже худаш номаш мегӯяд ки бофтаҳои пӯшиш ягон ҷоро мепӯшонад. яъне ки бофтаи пӯшиш дар қисми берунаи ҳамаи узвҳои рустаниҳо ҷойгир шудаанд. онҳо аз ҳуҷайраҳои бо ҳам зич
ҷойгир шуда аз ҳуҷайраҳои зич ҷойгир шуда таркиб ёфтаанд. ин бофтаҳо рустаниро аз бухоршавии барзиёди об, сармо, латхӯрӣ ва воридшавии микроорганизмҳои зараровар ҳифз мекунанд. яъне ки ҳуҷайраҳои ин бофта зич ҷойгир шудаанд ва вазифаи чиро иҷро мекунанд? муҳофизат аз барзиёд хориҷ шудани об, муҳофизат аз микроорганизмҳое ки ба растанӣ таъсири бад доранд, айваё муҳофизат мекунанд ва дигар вазифаҳои муҳофизатӣ. бофтаи гузаронанда худш гуфтасе ки мегзаронад, чиро мегзаронад? моддаи органикӣ ва ғайриорганикиро. бофтаи гузаронанда дар сатҳи ҳамаи узвҳои рустанӣ ҷойгир шудаанд. онҳо гузарондани об ва моддаҳои дар об ҳалшударо таъмин мекунанд. бофтаҳои асосии гузаронандаи растанӣ ин чӣ мебошад? чӯб яъне ксилема ва нахи лиф яъне флоема мебошад. яъне ки ҳами бофтаи гузаронанда аз дихе мешавад. и чӯбай яъне ксилема ба термин ксилема меганаш ва флоема мебошад. ба таркиби чӯб зарфҳо яъне найчаҳое ки онҳоро ҷилди ҳуҷайраҳои мурда пайдо намудаанд дохил мешаванд. тавассути найчаҳо об ва моддаҳои маъдании дар об ҳал шуда аз реша ба қисми рӯизаминии рустанӣ ворид мешавад. ин чӣ маъно дорад? яъне ки чӯб и аз найчаҳо иборат аст. найчаҳо бошад аз ҳуҷайраҳои мурда иборат аст. тавассути найчаҳо об ва моддаҳое ки дар об ҳал шавандаанд ба қисми рӯизаминӣ мебароянд. мисол мегирем, агар реша боша, агар ё тана боша, агар дарахт, яъне ки тавассути ҳами чӯб моддаҳо аз қисми зеризаминӣ, мисол об, об ва дигар моддаҳое ки дар об ҳал мешавад ба қисми чӣ? рӯизаминии растанӣ чӣ ҳаракат мекунад. яъне ки ҳамчун рагвори дар организм кровеносная система аст. рагҳои дил рагҳо ҳастанд ки хунро ба ҳама ҷо мебаранд. ин ҳам хале ин дар бораи чӯб будак. чӯб яъне ки чи найча аз ҳуҷайраҳои мурда иборат аст ва вазифааш чи транспортировкаи об ба қисмҳои рӯизаминии растанӣ. флоема бошад, нахи лиф меганаш флоема. ҳуҷайраҳои зиндаи дарозрӯя доранд. аз чӣ иборат аст? аз ҳуҷайраҳои зиндаи дарозрӯя. тавассути флоема об ва моддаҳои органикӣ аз барг ба ҳамаи узвҳои растанӣ мегузарад. фаҳмидед? яъне ки аз барг тавассути флоема моддаи органикие ки дар барг ҳосил мешавад. инҷа барг аз барг ба дигар қисмҳо меравад. кадом моддаи органикӣ? моддаи органикӣ чи? глюкоза, қандш мегам. глюкоза ҳамин фотосинтез дар барг мешавад ва моддаи органикӣ ҳосил мешавад ва тавассути флоемаҳо аз барг ба дигар қисмҳои растанӣ транспортировка мешавад. фаҳмидем? бофтаи гузаронанда вазифааш транспортировкаи об ва моддае ки дар об ҳал мешавад аз қисми зеризаминӣ бол ба боло ва флоема бошад. айбаргҳо моддаи органикиро ба дигар қисмҳо транспортировка мекунанд. ин буд бофтаи чӣ? гузаронандагӣ. бофтаи механикӣ дар поя, реша, барг ва узвҳои дигари рустанӣ ҷойгиранд. онҳо аз ҳуҷайраҳои дарози девори мустаҳкам дошта ё аз ҷилди ҳуҷайраҳои мурда таркиб ёфта ба рустанӣ ҳамчун такягоҳ хизмат мекунанд. дар алоқамандии бо ҳам ҳуҷайраҳои бофтаҳои гуногун мавҷудияти томи организми рустаниро таъмин мекунанд. яъне ки бофтаи механикӣ вазифааш чиай? такягоҳӣ мебошад. сахтии дарахта, мисол сахтии дигар қисмҳоша таъмин мекунад. ин буд бофтаҳои чӣ? растанӣ. дар инҷа омадаги суратҳои бофтаҳо: бофтаи ҳосилкунанда, асосӣ, бофтаи гузаронанда, бофтаи пӯшиш, механикӣ. инҷа схемаош омадаги. ин савол метавонад ки дар маркази милтисти биёя ҳамчун схема. Так,
ин буд мавзӯи сеюми мо дар бораи ҳуҷайраи растанӣ. дар ин мавзӯъ мо фаҳмидем ҳуҷайра чист, ҳуҷайраро ба кадом асбобҳо дидан мумкин аст, терминологияро бисёр чизро фаҳмидем. як бор ревю мекунем, гуфтӣ ки англисчано. дар ин мавзӯъ дар ин презентатсия мо фаҳмидем асбобҳои калон нишондиҳандаро фаҳмидем, дальше фаҳмидем қисмҳои асосии лупа ё пурбин. дар бораи микроскоп маълумот пайдо кардем, кадом қисмҳо дорад микроскоп, механикӣ, оптикӣ, рӯшноӣ. сохти ҳуҷайраро гузаштем ки ҳуҷайра аз кадом қисмҳо иборат аст ва ҳар як қисмаш аз чӣ иборат аст ва кадом вазифаро иҷро мекунад. тақсим гуногун шакли ҳуҷайраи растаниро гузаштем ки аз рӯи шакл, сохт ва андоза гуногун мешаванд ҳуҷайраҳо. ситоплазма кадом вазифаро иҷро мекунад. тақсимшавии ҳуҷайраро гузаштем. тақсимшавии чист, сабзиш чист, ира гузаштем. ин чизосе ки бояд дар ёд бигиред шумо. ва дар бораи бофтаҳои растанӣ чӯ кардем, гуфта гузаштем. ин буд дарси сеюми мо. лайк монем, бо мегум подписка кунед, комментарий нависед, барое ки як дополнительная мотивация барои ман аст ки дигар мавзӯъҳоро хеле презентатсия кунам. ва исключительно ин мавзӯе ки ман презентатсия мекунам аз боби китоби биология ки дар мактабҳои Тоҷикистон дарс дода мешаванд, ҳамунҷо гирифтагии ман. маълумот бисёр метонистам ки бисёр добавить кунам, аммо ҳамихаш достаточное ва оста оста худо агар хоҳад дар дарсҳои оянда бо дигар ҳамун гапҳое ки гуфта нагузаштам ҳамаро ҳамаша гуфта мегузарам. боқӣ саломат ва сарбаланд бошед. подпискаро бо мегум фаромӯш накунед, лайк монед, комментарий нависед. барори кор. то дидор.